табиат ҳама вақт инсонро ғофилгир мекунад. бинандаи азиз, тасвири зебову фасунаи шаршараи Ниагараро дар фасли сармо тамошо доред. шаршараҳои Ниагара маҷмӯаи шаршараҳо дар дарёи Ниагара, иёлоти Нью-Йорки амрикоро аз вилояти Онтариои Канада ҷудо мекунад. гарчанде ки ин шаршараҳо баландии на он қадар калон доранд, аммо онҳо хеле васеанд ва аз ҷиҳати ҳаҷми обе ки аз он мегузарад, шаршараи Ниагара пуриқтидортарин дар Амрикои Шимолӣ аст. баландии шаршараҳо ҳамагӣ 53 метр аст. таҳкурсии шаршараи амрикоиро тӯдаи сангҳо пинҳон мекунанд ки барои ҳамин баландии он ҳамагӣ 21 метрро дар бар мегирад. паҳнои шаршараҳои амрикоӣ 323 метр, шаршараҳои нал 792 метрро ташкил медиҳад. ҳаҷми оби афтидан ба 5700 ва аз он ҳам бештар аст. зебогии ин мӯъҷизаи табиӣ сайёҳони зиёдеро аз тамоми ҷаҳон ба худ ҷалб мекунад ки ин ба ободии шаҳрҳои дар соҳилҳои шаршараҳо ҷойгир буда мусоидат мекунад. дар фасли сармо шаршараи Ниагара боз ҳам зеботар мешавад. тамоми буттаву дарахтони гирду атрофи он яхпӯш мешаванд. сафи сайёҳону хоҳишмандон барои тамошо ва аксбардорӣ аз чунин манзараи зебо новобаста аз хунукӣ ҳам коҳиш намеёбад.